ҳаёти мо дорои ҳодиса ва ҳолатҳои ҷолибу диданӣ мебошад. Барои маълумот гирифтан дар бораи чунин далелҳои ҷолиб пайгири барномаи мо бошед. барномаи маълумот манзури шумост. салом. хук бархилофи эътиқоди маъмул як ҳайвони хело доно аст. мо дар ин барнома маълумоти ҷолибро доир ба ин мавҷуди аҷиб ҷамъ кардем. барои хукҳо бояд заминро нарм кард, то дар хок ғизо ҷустуҷӯ кунанд. хукҳо тамоми намуди ғизоро истеъмол мекунанд. вақте ки ин ҳайвон ба даруни лой медарояд, ӯ бо ин роҳ бо паразитҳое ки дар пӯсти ӯ зиндагӣ мекунад, мубориза мебарад. ҳангоме ки лой хушк мешавад, дар баробари афтидани лойҳои хушк, ҳашаротҳои зараровар ҳам меафтанд. ғайр аз ин, лои хушкшуда пӯсти хукро аз магазҳо муҳофизат мекунад. таҳқиқотҳо нишон доданд, ки хукҳо ба даҳгонаи ҳайвоноти донотарин дохил мешаванд. хукҳо дар озмоиши гуногун санҷида шудаанд, ки дар давоми онҳо сатҳи баланди зеҳниро ҳатто аз сагҳо баландтар нишон доданд. одамон бори аввал дар ҳазораи 8 пеш аз милод хукҳоро ром карда тавонистанд ва ин дар Чин рӯй дод. хукҳои хонагӣ дар бисёр мамлакатҳо дар хоҷагидорӣ аҳамияти хоса дошта, гӯшташро дар ғизо истифода мебаранд. сохти узвҳои бадани одам ва хук чунон шабоҳат доранд, ки узвҳои дарунии ин ҳайвонро барои табобати одамон истифода мебаранд. хукҳо ҳисси баланди бӯиш доранд. бинобар ин, онҳо метавонанд барои ҷустуҷӯи баъзе моддаҳо, масалан маводи мухаддир, омӯзонида ва истифода шаванд. дар таркиби гӯшти хук бисёр паразитҳо мавҷуд аст. бинобар ин гуна гӯштро хом истеъмол кардан мумкин нест. агар онро хом ё хуб омода накунем, то ба бемориҳои зиёди сироятӣ ва паразитӣ дучор мешавем. вазни хукҳои калонсол аз 50 то 150 килограммро дар бар мегирад. хукҳо бо забони худашон муошират мекунанд. олимон тақрибан 20 садои маъмулиро медонанд, ки ҳайвонҳо ба онҳо хоҳишҳо ва эҳсосоти худро ба якдигар мерасонанд. аҷиб аст, ки хукҳо ба осмон нигоҳ кардан наметавонанд. дар миёнаи асри гузашта дар Дания як хук 34 хукбача таваллуд кард. хукҳо хело хуб медаванд. хуки калонсол метавонад 1 километрро дар 5 дақиқа тай кунад. хукҳо ба ҳисоби миёна то 20 сол умр мебинанд. бабируса, хуки буғур танҳо дар ҷазираҳои Индонезия зиндагӣ мекунанд. ин намуд аз хукҳои дигар бо он фарқ мекунад, ки он ба як оилаи алоҳида, ки аз як навъ иборат аст, ҷудо карда шудааст. зиндагиро бе оксиген тасаввур кардан мумкин аст? албатта не, ҳадди ақал дар сайёраи мо. дар ин ҷо танҳо баъзе далелҳои ҷолибро ҷамъ кардем. бо мо бошед. олимон эҳтимолияти мавҷуд будани ҳаётро дар дигар бурҷҳои осмонӣ, ки аз рӯи принсипҳои тамоман дигар амал мекунанд, истисно намекунанд. аммо дар рӯи замин ҳеҷ чиз зинда, ба истиснои намудҳои муайяни бактерияҳо, бе оксиген вуҷуд дошта наметавонад. дар атмосфераи замин оксиген назар ба нитроген хело кам аст. аммо барои нафаскашӣ ба мо оксиген лозим аст ва дар кадом газе ки он ҳал шудааст, барои мо безарар аст. оксиген ба сӯхтани элементҳои дигар мусоидат мекунад, аммо худаш намесӯзад. аввалин зикри ин моддаи нодир дар дастнависҳои асри 8 алхимики чинӣ Мао Хао пайдо шудааст. оксиген дар об назар ба нитроген қариб 2 баробар зиёд ҳал мешавад. агар ин элементҳо мисли нитроген маҳлулшаванда бошад,
дар баҳрҳо, кӯлҳо ва дарёҳо оксиген хело камтар мешуд, ки ҳаёти шумораи зиёди организмҳои зиндаро хело душвортар мекард. дар атмосфераи мо оксиген 21%-ро ташкил медиҳад. қисми боқимонда нитроген ва хело ками дигар газҳо мебошанд. дарахтон ва растаниҳои рӯи замин танҳо нисфи кислородро дар атмосфераи сайёраи мо истеҳсол мекунанд. нисфи дигарашро ба гуфтаи олимон алафҳои қодир ба фотосинтез ва фотопланктон, ки дар тамоми сайёраи ҷаҳон паҳн шудаанд, истеҳсол мекунанд. миқдори зиёди оксиген метавонад ба заҳролудшавӣ ва ҳатто марг оварда расонад. оксигени холис на бӯй дорад, на ранг. аммо оксигени соф дар табиат беифлосӣ хело кам вуҷуд дорад. ин газ қариб аз 3-2 ҳиссаи вазни аксари организмҳои зиндаро ташкил медиҳад. асосан аз он сабаб, ки мавҷудоти зинда аз оби зиёд иборат аст ва аз 88-9% вазни обро оксиген ташкил медиҳад. фақат 5 элементи химиявӣ зиёда аз 90% вазни қишри заминро ташкил медиҳад. элементҳои боқимонда креми, алюминий, оҳан ва калсий мебошанд. моддаҳое, ки одатан намесӯзанд ё сус месӯзанд, дар оксигени соф комилан месӯзанд. мисол, элементи оҳан. оксиген пас аз фтор дуюмин ғайриметаллҳои фаъолтарин буда, бинобар ин дар реаксияҳои химиявӣ хело фаъол аст. пас аз пайдо шудани аввалин атмосфераи оксиген дар рӯи замин тақрибан 99% тамоми намудҳои мавҷудоти зинда, ки он қадар вуҷуд доштанд, мутобиқ шуда натавонистанд ва нобуд шуданд. танҳо як ҳавопаймо дар давоми парвози 9-соата аз 50 то 75 тонна кислород сарф мекунад. дар ҳамин вақт дар миқёси 25-50 ҳазор гектар ҷангал дар ҷараёни фотосинтез тақрибан ҳамин қадар кислород истеҳсол мешавад. ҳама набототи сайёраи мо танҳо дар як сол тақрибан 3 триллион тонна оксиген истеҳсол мекунад. як дарахт метавонад дар як сол то 125 килограмм оксиген тавлид кунад. ин барои таъмини ҳавои тоза барои якчанд нафар кофӣ аст. табиатшиноси бритонӣ Ҷозеф Пристли кашфкунандаи оксиген ба ҳисоб меравад, ки тобистони соли 1774 бо роҳи таҷзияи оксиди симоб таҷриба гузаронида буд. намудҳои гуногуни моҳиҳо миқдори гуногуни оксигенро талаб мекунанд. агар мо ягон сайёраи дигареро пайдо кунем, ки атмосферае аз оксиген бой дорад, мо тақрибан боварӣ дошта метавонем, ки дар ин сайёра ҳаёт вуҷуд дошта метавонад. майнаи сари инсон метавонад 4-6 дақиқа бидуни оксиген зиндагӣ кунад. майнаи одам тақрибан 20% тамоми оксигени баданро истеъмол мекунад. дар молекулаҳои оксигенӣ аз об истихроҷшаванда изотопҳои вазнин нисбат ба молекулаҳои оксигени атмосфера зиёдтаранд. дар баробари баъзе зироатҳои дигар ҷуворимакка дар иқтисодиёти ҷаҳон мавқеи муҳимро ишғол мекунад. бахши ниҳоӣ мавзӯъро пурра мекунад. аз он ҳам таом ва ҳам нӯшокиҳо тайёр карда дар дигар соҳаҳои саноати хӯрокворӣ истифода мебаранд. аз ҳама навъҳои ҷуворимакка танҳо як намуди онро барои ғизо истифода мебаранд. решаи ҷуворимакка ба чуқурии 1.5 метр ба замин медарояд. баландии қадди ҷуворимакка ба 3-4 метр мерасад. дар як наводаи ҷуворимакка аз 8 то 42 барг месабзад. хурдтарин донаи ҷуворимаккаи баркамол ҳамагӣ 30-50 грамм ва аз ҳама калонтараш 1 килограмм вазн дорад. тибқи ҳисобҳои гуногун, одамон бори аввал ба кишти ҷуворимакка аз 7000 то 12000 сол пеш шурӯъ карданд. ватани ҷуворимакка Амрикои марказӣ аст, аниқтараш қаламрави Мексикаи муосир. ба ҳисоби миёна, як ҷуворимакка тақрибан 1000 тухм дорад. олимон қариб 1000 навъи ҷуворимаккаро муайян кардаанд. дар саноати хӯрокворӣ на танҳо ҷуворимакка истифода бурда мешавад, балки баргҳо ва ҳатто навдаи онро истифода мебаранд. тақрибан 25% истеҳсоли ҷуворимакка дар ҷаҳон ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рост меояд. ҷуворимакка дар ҳама қитъаҳо ба истиснои Антарктида парвариш карда мешавад.
ҷуворимакаро бори аввал ба Аврупо Христофор Колумб овард. ҷуворимакаро бештар дар ҷаҳон дар Мексика истеъмол мекунанд. Дар он ҷо ба ҳисоби миёна ба як кас дар як сол 90 килограмми ин маҳсулот рост меояд. Дар ҷойи дуюм Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарор дорад. миқдори қанд дар ҷуворимака хело зиёд аст. ҷуворимака бояд ба таври қатъӣ бенамак пухта шавад, вагарна он хело сахт ва барои истеъмол имконнопазир мегардад. дар баъзе мамлакатҳо ҷуворимакаро ба каду наздик мешинонанд, чунки онҳо якдигарро аз ҳашароти зараррасон муҳофизат мекунанд. дар байни ҳамаи зироатҳо дар ҷаҳон ҷуворимака аз ҷиҳати майдони кишташ ҷойи якумро ишғол мекунад. он дорои 24 элементҳои гуногуни ҷадвали даврӣ мебошанд. қисмҳои гуногуни ҷуворимака дар истеҳсоли доруворӣ, пластмас, ширеш ва ғайра истифода мешаванд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи маълумот ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар хуш бимонед.